президенти Русия Владимир Путин бо кӯмаки президенти Беларус Александр Лукашенко тавонист аз бузургтарин чолиш дар беш аз 20 соли раёсаташ худро халос кунад. шоми 24 июни соли 2023 эълон шуд ки Лукашенко бо мувофиқати Путин бо раҳбари ЧВК Вагнер Евгений Пригожин музокирот пеш бурда тавонистааст ӯро ба манъи ҳаракати нирӯҳояш ба самти Москав розӣ кунад. Пригожин ҳамчунин дар ивази ваъдаи амният ва хати парванда ба зидди ӯву тарафдоронаш розӣ шудааст ки Русияро тарк бикунад ва ба Беларус биравад. шоми 24 июн Пригожин дар охирин муроҷиатномааш гуфт нирӯҳояш аллакай дар фосилаи амагӣ 200 километр аз Москав қарор доштанд, вале ба хотири он ки хуни мардуми рус нарезад розӣ шуд ки нирӯҳояш аз роҳи худ пас гашта ба ордугоҳи худ баргарданд. хадамоти матбуоти президенти Беларус гуфт дар натиҷаи музокирот як роҳи ҳалли мутлақо муфиди ин вазъият бо кафолати амният барои ҷанговарони ЧВК Вагнер пайдо карда шуд. Евгений Пригожин пешниҳоди Лукашенкоро дар мавриди манъи ҳаракати силоҳбадастони ширкати Вагнер дар қаламрави Русия ва дигари иқдомот барои ором сохтани вазъро пазируфт. гуфта шудааст дар хабар. дар пайи суҳбати дуюми телефонии Путин ва Лукашенко дар давоми рӯзи 24 июн Путин ба Лукашенко барои нақшаш дар ҳалли ин қазия изҳори сипос кардааст. баъди ин хуруҷи нирӯҳои ЧВК Вагнер оғоз ёфт. соати 23 шаб 24 июн бино ба хабарҳо Пригожин низ тарки шаҳри Ростове бидон кард. шаби 24 июн сухангӯи Путин Дмитрий Песков вазъро шарҳ дод. ӯ гуфт Лукашенко худаш пешниҳоди миёнаравӣ кард, чунки Пригожинро 20 сол боз шахсан мешиносад. Песков гуфт дар ҷараёни музокирот масъалаи тағйироти кадрӣ дар вазорати мудофиаи Русия ки талаби асосии Пригожин ва ҷанговарони ЧВК Вагнер буд баррасӣ нашудааст. ӯ афзуд он ҷанговарони ЧВК Вагнер ки ба ин ошӯб напайвастанд бо вазорати мудофиаи Русия қарордод баста ба хидмати худ идома хоҳанд дод. Песков дар бораи ин ки ЧВК Вагнер боқӣ мемонад ё барҳам дода мешавад посухи мушаххасе надод, вале гуфт парвандаи ҷиноятӣ ба зидди Пригожин қатъ гардид. худи ӯ ба Беларус меравад. Песков дар бораи ин ки Пригожин дар Беларус чӣ кор хоҳад кард изҳори бехабарӣ кард, вале гуфт кафолати ба Беларус рафтани ӯ танҳо сухани президент аст. Песков ҳамчунин таъкид кард ки дар Кремл аз Лукашенко барои изҳори омодагиаш барои ҳалли ин қазия ва натиҷаҳои талошҳояш хеле миннат доранд. ёдовар мешавем шоми 23 июн соли 2023 аз Русия дар бораи ошӯби мусаллаҳона ба раҳбарии Евгений Пригожин хабарҳо ба даст мерасиданд. президенти Русия Владимир Путин ин амали дӯсти собиқи худ Пригожинро хиёнат ба Русия, таҳдиди маргбор ба давлатдории Русия ва зарба аз пушт номид ва гуфт ташкилкунандагон ва иштирокчиёни ин ошӯби мусаллаҳона ба ҷавобгарӣ кашонда мешаванд. мақомоти Русия ба зидди Пригожин парвандаи ҷиноятӣ кушода чораҳои амниятиро дар шаҳру вилояти Москва ва минтақаҳои дигар афзоиш доданд. дар сафи нирӯҳои ЧВК Вагнер дар Украина садо таназодагони Тоҷикистон низ меҷанганд. онҳо асосан маҳбусон аз зиндонҳои Русияанд ки бо ваъдаи авфу озодии зудтар бо ЧВК Вагнер қарордод бастанд. маълум нест ки оё ҷангҷӯёни тоҷикистонӣ низ ба ошӯби мусаллаҳона ба раҳбарии Пригожин ҷалб карда шуданд ё на.